рӯз ман менолам. Набудани ту бароям дард будааст. Зиндагиям ба мисли гур танг шудааст. мехоҳам фаромӯшат кунам намешавад. ту аз ман дур, ман аз ту дур намешавад. акси ту дар даст орам пеши назар. аз дубора омаданат кунам ҳазар. зор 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 мегарди ба ишқам. туро дигар дар ин олам набахшам. хиёнат кардиву резонди ашкам. набудана дар даст накарди даркам. набудана дардай гирияи мардай бай риштаи кандаи мора наметона заргар кына пайванд мо дур шидем ай ҳамкош вақти имзо монида мешикаст халам намемондум имзо кадам баттари хато ки тира да ҳаётум да зиндагим будум роҳ одами пас был ҳава зиндагӣ вайрон кун зиндагӣ қаб набудай ту будай зиндагӣ ҷазир кун. дар зиндагӣ интихоби хато кардам. бар ту дил додаму иштибоҳ кардам. надонистам ки ту ҳасти булҳавас. фаромӯшам мекунӣ дар як нафас. мегуфти бе ту ман ҳеҷ ҷо намерам. ғайри ту ман ёри касе намешам. шикастаи ту вале аҳду паймон. дар зиндагӣ рӯзе шави пушаймон. зор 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 мегарди ба ишқам. туро дигар дар ин олам набахшам. хиёнат кардиву резонди ашкам. набудана дар даст накарди даркам. вақте диди дависта дар кору дасту чор рӯзе ба бадбахтӣ тирам башай дучор бадаман башай зор у вақт несту мағаждиёи ишқи тира ай дилам бехтума хиёнати кадайты намеша бахшида биё чизота бар мондам шон пишти дар гарчанде набудани ту барои ма дарда зебити як гили сихна яксади як гили зар. зор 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 мегарди ба ишқам. туро дигар дар ин олам набахшам. хиёнат кардиву резонди ашкам. набудана дар даст накарди даркам.